Яу, ҷоним си бахшида ба ҳар мухлисе ки баъди ӯ қадар шикаста пастӣ то имрӯза қатима будан ва мухлисое ки ай пиштима чӣ гапҳо фаҳмидан яки верни мундан ҳамаш да ёд май ҳама да ёд мен ҳама вақт Шонем се мара да ёдам аст ай ҳамаи саргузашт пайдоиши номишон соли 2008 пацане суме дод ки раш битан консерт дода барои суми запис мошиншувӣ мекард раҳода 2009 сол Акмал Ҷумаев якмин бор мара саҳна бароварди сиёти нотакрор даврае ки баъзеҳо мешнохтанд номи МС Шон духтарак ҷумбон кохи Тоҷикистон солое ки маънои реп фақат ҳақорат буд СВС ҷама натрусам дивгаво бурбаби сар пири идея сум набуд барои зафз лиро акай равшан запис мекард ма қарз баъд оста пайдо шид мухлиси собаки репо пан мешидан ба бултуз икмон қати интернет буда мегабайт қимати бад буд як сайти арзиклан буда номи мауҷабан буд 2012 якмин консерти солни 21 март қирған сити якмин бор саҳнаи пира дида кардестам кайф раҳмат организатор мунис валиҷон сай студияи симо якм бор бурда будим репома неки мутаассифона да фурӯш набиромад якмин диске ки ай ма биромад да фурӯш сай чорексагар кадеста боши гӯш раҳмат мегум барои дастгирии аввалин ма даврае ки хидбат репи мава каталина ба дастатусояр на классик пайдо шид номишон репополни ошиқи шиди студиям ҷадидон барои якмин фанклуба однок да кишодан ма имрӯз раҳмат мегум Шокир Шарипов да ин мухлиси якмин буд ки гузашт дастгирида яъне дасти аввалин буд вақте ма будам чиқрида баъд бо як мухлиси дига ин этакат қоил Питер кафеи Шон ай номи Исмоил ты ай пушти ма да ягала проблема шиди хуш неки ягар ки ямире пакадеста боши гӯш брат ты да ёд ми хубитам да ёд май дар рӯзи ту ин хизмат да кала якотай ба дастгирӣ кида имрӯз шиди Шонем си Макс Про бахаҷа сади шафқати вайсик мухлисои қадрдон ки мештосум то налишка бисёри вақт чақ мекардем даличка бахшиш касое ки агар фаромӯш карда бошам як чира дона ки рӯзе дареб ситора набошам да ҳаёт мардакам рӯзе броменай раҳм даст пеши барка да салом алейкум ҳар вадай наистодам да ай ҳамат бахшиш Солиев да паблик грими дорад далчи касе рафт так хай касе мондак респект зиқ нестем барои каналое ки шикастем барои ки каналишон тв як педал дора газай садка светофори дигари муневраза ма хирсанду вақте мебинам дизлайка бичинан душмано мухлисмам набошанд зато подписчик ман зато подписчик ман касое ки мухлисмам нестанд